салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Тамоми шахсоне ки моро тамошо карда истодаед, фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. Ва имрӯз дӯстони азиз мехостам барои шумо як сирри бениҳоят бузургро кушоям ва гӯям ки сирри муваффақият, сирри хушбахтӣ, сирри зебо зиндагӣ кардан, ором, осуда зиндагӣ кардан дар чӣ аст. Агар аҳамият дода бошед дӯстони азиз, бисёре аз мо шумо ҳамин хел зиндагӣ мекунем ки доим дар мушкилием, доим мушкилиҳои мо ҳал намешавад, доим ба ягон беморӣ рӯпарӯ мешавем, доим ба ягон бебаракатӣ рӯпарӯ мешавем. Даромад ҳаст аммо баракаташ нест. Бисёре аз мо шумо ҳамин хел мешавад ки ба ночорӣ, ба нодорӣ рӯпарӯ мешавем. Аммо мутаассифона мебинем ки ҳолати мо иваз нашуда истодааст ва рӯз ба рӯз ан ҳамин хел ҳолати мо шумо душвор шуда истодааст. Ва як чиз дигарро мехоҳам хотиррасон кунам ки дар ширкати Фаберликам бисёре аз одамон мебиёянд ва ё нав бо як эҳсоси хуб, бо як боварии қавӣ кора шурӯъ мекунанд, аммо дар аввали роҳ дилмонда мешаванд, ҳаракат намекунанд, пешравӣ карда наметавонанд. Ва сабаби ана ҳамин қадар мушкилие ки дар зиндагии мо ҳаст, сабаби ана ҳамин қадар ночорие ки мо шумо дорем, ҳичи пешравӣ намешавад, ҳичи ягон ана ҳамон роҳаша наёфта истодаем ки сабаб дар чӣ бошад. Имрӯз ман мехоҳам барои шумо гӯям дӯстони азиз ана ҳаминро ки сабаби асосӣ дар он аст ки мо шумо худовандро фаромӯш кардаем. чизе ки барои мо лозим бошад, мо медавем ин тараф ба сӯи бандаҳои худо, медавем аз ин пурсон мешавем, медавем аз ин ёрӣ металабем, аммо мебинем ки дар ҷавоб, дар иваз барои мо ягон ёрие, барои мо ягон кӯмаке аз ягон тараф намерасад. Ва мо шумо ҳамин хел дар ҳайрат меафтем ки барои чӣ нашуда истодааст пешравӣ. Ва сабаб дар ҳамин аст дӯстони азиз ки мо холиқи беҳамторро фаромӯш кардем. муваффақият, солимӣ, бойгарӣ, хушбахтӣ, эҳсоси хурсандӣ, ҳама ин аз худованд аст. ҳама инро худованд дар қалби мо шумо ҷой мекунад. ҳама инро худованд дар зиндагии мо медиҳад. аммо мо шумо аз ӯ талаб накарда истодаем. мо шумо доим чашмамон, ҳушамон, диламон, қалбамон ба ин дунё асту ба мардуми ин дунё аст. азизони дил, эй шахсияте ки бемор ҳастӣ, бемории туро худованд додааст ва шифояшро низ ӯ медиҳад. эй шахсияте ки дар нодорӣ қарор дорӣ, ин нодории туро худованд додааст ва роҳи ҳалаш низ дар дасти ӯ аст. эй шахсияте ки дар таи қарз мондаӣ, ягона холиқе ки туро аз ин қарзат наҷот дода метавонад, ин худованд аст. эй шахсияте ки соҳиби ҳамаи чизи дунё ҳастӣ, аммо дар қалбат эҳсоси хушнудиву хушбахтӣ надорӣ. хушбахтии ту дар доим ёди худованд кардан аст. пас биёед азизони дил, аз имрӯз иборатан чизе ки мехоҳем аз ӯ хоҳем, чӣ коре ки мекунем бо нияти нек, бо қалби пок, танҳо барои розигии ӯ кунем. бовар кунед, дидед шумо дар зиндагӣ шахсиятеро ки ӯ такя карда буд, таваккал карда буд бар худованд, аммо дилшикаста шуд. дидед ҳамин хел шахсиятро? На, нест ин хел шахсият.
аммо мо шумо мебинем бисёриҳо шахсиятҳоеро ки ба умеди мардум мешаванд, ба умеди касе мешаванд ва аз касе талаб мехоҳанд, аммо дилшикаста мешаванд. ҳар он чизе ки ту мехоҳӣ дар дасти худованд аст ва ӯ метавонад ки барои ту диҳад. танҳо аз ӯ бихоҳ ва танҳо бо нияти нек таваккал бар ӯ кун. бениҳоят як ҳадиси олиест аз ҷониби пайғамбарамон ки мегӯянд ки агар тамоми мардуми рӯи олам ҷамъ шаванд ва хоҳанд ки барои шумо хубие кунанд, онҳо хубие расонида наметавонанд ба ҷуз оне ки худованд нахоста бошад. ва тамоми мардуми рӯи олам ҷамъ шаванду хоҳанд ки барои шумо зараре расонанд, онҳо наметавонанд расонда ба ҷуз оне ки худованд нахоста бошад. пас як чизро фаромӯш накунед ки чизе ки дар зиндагии мо ба воситаи дигар одамон ба мо мебиёяд, ин ҳамааш аз ҷониби худованд аст. дигар шахсиятҳо танҳо сабаб шуданд. барои ҳамин биёед аз имрӯз иборатан доим бо ёди худованд мемонем ва доим бо намозу бо ибодат мешавем ва чизе ки мехоҳем аз ӯ мехоҳем. ва ман боварии комил дорам ки худованд барои мову шумо он чизе ки дар зиндагӣ ва дар дунёи пас аз зиндагӣ барои мову шумо лозим аст медиҳад. муҳим хостем ва қавӣ бовар кардем. саломат бошед.